дар ин дарс модулҳое ки ифодаҳои решадор доранд ҳамонро кор мебарем. Дар ин ҷо якчанд намуд ҳаст. Аз содда ба мураккаб меравем. Биёед хеле аз содда кор кунем. Модулҳое ки бо ифодаи решадор чӣ хел модул шуданаш мумкин? Масалан, мисол чӣ шуданаш мумкин? Дар реша 2х минус 3 баробари 4. Ё ин ки дар ин ҷо бинем ки решаи квадратӣ аст. Муҳим нест. Бо чӣ хел масалан шуданаш мумкин? х минус 1 дар решаи куби ҷамъи 1 баробари 5х. Масалан, ин намуди модулҳои бо ифодаҳои решадор. Инҳоро чӣ хел кор мекунем? Ҳама вақт якум кори шумо ки мекунед, ифодаҳои решадор дар як тараф монед, дигар аъзоҳоро ба тарафи дигар. Баъд аз решаҳо, ин вобаста аз решаи квадратӣ аз куби аст, ба дараҷа гирифта решаҳоро, ин модулҳоро кор мекунем. Яъне мақсади мо аз решаҳо халос шуда. Хеле як мисол кор кунем. Масалан, аз содда мекунем. Реша 5х ҷамъи 3 баробари 4 аст. Ман як бора ҳама ифодаҳоро, яъне ифодаи решаи дар як тараф аст, дигар ифода, яъне дигар аъзоаш дар тарафи дигар берешадор аст. Инро чӣ хел кор мекунем? Инро ҳар тарафашро квадраташ мекунем, вобаста ба дараҷаи реша аст. Дар ин ҷо менависем ки мо дараҷаи решаи квадратӣ аст, ҳар тарафро ба квадрат мекунем. Мақсади мо аз реша халос шудан. Ва баъди инро кор кардан чӣ кор мекунем? Ин чӣ мешавад? Тарафи чап мешавад 5х ҷамъи 3 баробари 16 мешавад. Ва ин модуле ки ҳозир содда шуд, кор мекунем. Ин 5х баробари 13 аст. х баробари 13 тақсими 5 мешавад. Дар ин намуди модулҳое ки решадор ҳастанд, вақте мо дараҷа мегирем, ҳама вақт дар охир санҷиш бояд гузаронем. Чунки мо вақте дараҷа мегирем, решаҳои зиёдатӣ пайдо шуданаш мумкин аст. Барои ҳамин ҳама вақт вақти баъди шумо кор кардан, решае ки ёфтем дар модулаи аввалии худ монда санҷен, оё ҷавоби дуруст медиҳад ё не. Инро ҳама вақт бояд кунем. Чунки вақте мо дараҷа мегирем, решаҳои зиёдатӣ пайдо шуданаш мумкин аст. Хеле биёед санҷиш гузаронем. Яъне решаи модули асосии мо чӣ буд? 5 зарби 13 тақсими 5 ҷамъи 3. Оё ин баробар аст ба 4? Ин саволи мо аст. Ва вақте ки мо инро тарафи чапро кор мекунем, ин 13 ҷамъи 3 16 мешавад. Ва мо медонем ки решаи 16 ба 4 баробар аст. Яъне модули мо дуруст аст. Решаи мо 4 аст. боз як савол кор кунем. Акнун нигоҳ кунем, дар тарафи чап як ифодаи решадор дорем, дар тарафи дигар мо ҳам х дорем, ҳам адад дорем. Чӣ кор мекунем? ҳар тарафро квадраташро мегирем. Ҳар тараф квадратро мегирем ва тарафи чап вақти квадрат ин чӣ мешавад? 2х минуси 4 мешавад. Тарафи рост бошад х квадрат минуси 4х ҷамъи 4. Ва баъди инро мо ҳама ифодаро ба як тараф бояд ҷамъ кунем. Биёед ҳама ифода тарафи рост агар ҷамъ кунем, ин чӣ мешавад? Х квадрат минуси 6х ҷамъи 8 баробари 0 мешавад. ин модули квадратии содда мешавад. Ба қавсҳо ҷудо карда метавонем. х минуси 4 ва х минуси 2 баробари 0 аст. Аз ин ҷо дидем ки х баробари 4 аст ва х баробари 2 аст. баъд чӣ кор мекунем? Албатта чӣ хел гуфтем? Санҷиш бояд гузаронем. Санҷиш. Дар санҷиш решаҳоро мемонем. Дар якум решаи мо х4 бошад, бигзор х баробари 4 месанҷем. Дар он реша 2 зарби 4 минуси 4. Оё ин баробар аст ба 4 минуси 2. Тарафи чапи мо чӣ мешавад? 8 минуси 4 решаи 4 мешавад. ин 2 мешавад ва мо медонем ки 2 баробари 2. Яъне якум реша дуруст аст. Дуюм решаро месанҷем. х баробари 2. вақте онро месанҷем, 2 зарби 2 минуси 4 баробар аст 2 минуси 2. оё инҳо баробар аст? Ва вақте кор мекунем 0 баробари 0 аст. Яъне ин ҳам дуруст аст. бо як савол кор кунем. вақте ки решаи зиёда пайдо мешавад, албатта як дана мисолиамон кор кунем. нигоҳ кунем. Дар ин мо ифода дорем. якум рӯи мо чӣ гуфтем? Дар ҳам вақт як тараф бояд ифодаи решадор бошад. ҳозир мо мебинем ки дар тарафи чап як зиёдатӣ аст х. ва мо он аъзоро бояд ба тарафи рост гирем. ва ин чӣ мешавад? дар реша 2х минуси 5 4 минуси х. баъд инро кор карда мо бояд аз реша халос шавем, яъне ба дараҷаи реша нигоҳ карда ба ҳар тараф дараҷаашро мегирем. баъди ин чӣ мешавад? тарафи чап 2х минуси 5 реша ва квадрат якдигар ихтисор мекунанд ва инро агар мо квадратем 16 минуси 8х ҷамъи х квадрат.
بعد همه اعضاها رو به یک طرف جمع به طرف راست جمع کنید، چون که در اینجا x کدرت مثبت است. هم مثبت رو من باید بیرون نکنم و این چی میشود؟ x کвадрат минус 8 минус 10 x میشود جمع 21 برابر 0. باز این مدل کادری باید کار کنیم. از همراه آسان چرا گذاشته میتونم این به قلب جدا کنی است x minus 3 و x minus 7 برابر 9 و در اینجا گفته میتونم که ریشه ما x 3 است و x برابر 7 است. آخران سنجش میگذارونیم. سنجش گذارونیم اگر برای x برابر 3 بینیم اول x برابر 3 آیا مدل ما درست میبراید یا نه. در این ریشه 2 ضرب 3 مینوس 5 جمع 3 آیا برابر است با 4 یا نه. چقدر که کار میکنیم 6 در این ریشه 1 میشد 1 جمع 3 برابر 4 یعنی 4 برابر 4 است. درست ریشه ما 3 درست. اکنون دویم ریشه رو میبینیم. دویم ریشه ما 7 است. میمونیم در این ریشه 2 ضرب 7 مینوس 5 جمع 7 برابری آیا از برابری 4 یا نه. طرف چپ 14 مینوس 5 9 میشه ریشه 9 3 میشه 3 جمع 7 آیا برابری 4 نه. چرا 10 برابری 4 نیست. از اینجا معلوم شد که ریشه 7 این x 7 ما زیادتی یافتیم. این ریشه مدلی اساسی من نیست. ریشه مدلی اساسی من این 3 است. برای همین هم وقت شما مدل‌های ریشه داریم هم وقت در آخر سنجش باید بذارن. چرا که میتونن در اینجا ما یک ریشه زیادتی یافتیم که برای مدل اساسی من تعلق ندارد.